میپره بعد شنبه را میفروشه یا که با کلوب میفروشه همون مدت میره وابشیم همه امیر با حساب کنیم همون مدت میره بلیت میخریم نو گپ در سر همینه که تو پروست ارزان میخریش 7-8 هزار تو جایش میشود 10 هزار бадбинид мекунанд бадном мекунанд аз квартират меброранд роҳи гиреста маҳкам мекунанд халқа против тайёр мекунанд ки ҳуҷумат мекунанд аиса худшон омада тафтиш карда меқапанд всё схема набират мекунанд солдат аз дуруни туремчуко ҳамин кор буд аз аввал то ҳоло ҳам ҳаст تو مخنثی با با همون مخالص همون ما باید یگان کورتونو یگان جای سازور ناوزن بیلا نکوه بچه ҳаман салом алейкум бардоро хуш омадем ба канали Эсим Шарипов бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов. имрӯз гап мезанем дар бораи тағйиротҳо ва натиҷаҳое ки ҳолати Крокус Сити овард ба сари муҳоҷиро. Чӣ тағйиротҳои ҳуқуқӣ шид, чӣ тағйиротҳои пешниҳодӣ шид, чӣ тағйиротҳои реални ҳаётӣ ва корӣ шид. Одаморо аз кор сур кардесиян, ягон хел ҳақиқат дора надора, қапида бурда маҳкам кардесиян, ҳақиқат дора надора. Яъне ки бегуноҳ чандин одамои дига маҳбас шидеста, ҳақиқат дора ё ин ки надора. Мешава ҳолате ки ҳамин кор причина кунад ки мардума ҷанг баранд худи мигранта. То куҷо и ҳақиқат дора, то куҷо не. Ва оё действительно блогерои мо ки ҷанга пропагандировать мекунанд ҳамин алоқамандӣ метавониста дошта бошад дар умум дар худи ҳамин нақшае ки барномарезӣ шудагиай аз тарафи закашикои ҳолати Крокус Сити. Барнома хеле ҳам ҷиддия. Ва чун вақта бардоро пеш аз тамошо кардани барнома ширкати Шифо ҳиҷома дар инҷа шумо метавонед ки бепул ҳиҷома массаж ва фитобочка кунен танҳо ба хотири як чиз ки ҳамин моҳи шарифи Рамазон аксия рафтеста. Ба хотири ҳамин аксия ва бо биғарз аз бепул кардани ин корҳо шумо метавонед ки ба 2900 рубл 10 лавозимоти динии дигарам ба даст биёрен. Аз тасбеҳи оддӣ сар карда то электрониву то китоби Қуръон, ҷойнамозҳои кожанаву дигараш. Рақамҳо дар болои экран. Эсем Шарипов паданалат мурдам гушнагида. эш камботон айстартон бимур. Гап мезанем ҳамаи ва ҳамчунин дар барномамо пеш аз оне ки раз гап мезанем ҳузур дора як одаме ки дар системаи сару кор дора бо билети ҳавопаймоӣ ва бо дуруни мигратсиони ҳамин корҳое ки мисол дар дурун бо муҳоҷират меравад чи дохили чунин информатсиони полия қарор дорад. Шахси основатели ҳамин ширкати Парвоз Авиа ин одам Заробиддин канали Садои Ғариб ин одам ҳамин одаме ки рекламаша мо мекунем. Дар ҳамин барнома ҳоло моменти хеле ҳам ҷиддиша ты худат медонӣ, яъне ки аста бисёр одам мегиранд билет мегиранд и тарафу тараф мераванд. Чӣ гуна тағйирот имена дар билет шидеса, яъне ки бале бародаро тағйирот ҳамо аз чунин чиз сар мекунем ки дар ҳолати ки сар мешава проблемаи асосӣ сар мешавад ки муҳоҷир мехоҳад ки дар чунин ҳолат қарор надошта бошаву биброя аз чунин кишвар барои безопасниву барои амнияти худаш коре карда мешавад ки муҳоҷир наброя. Но ин кора мисол силла насилна карда наметавонӣ ку. Но як хел роҳҳое мебинӣ ки пешбинӣ мекунӣ ки муҳоҷир биромада натона. Савол дар инҷа чӣ мекунӣ ки раз ки хай қадар бадбинӣ мекунанд, раз ки қадар ай ҳама ҷо ай квартираҳо сур мекунанд, тоҷи кор аз корҳо сур мекунанд. Пас чӣ дар кора бо коре кунӣ ки вай одам биромада натона. Значит ки дар инҷа ӯро бояд направит кунӣ сини дига чӣ ва сини чӣ мо ҳоло дар ин бора хубтар гап мезанем. Пеш аз он аввал тасдиқ мекунем ки чӣ намуд роҳҳо қади ҳаракат кардастанд ки муҳоҷир наброя. Аҳамият не ки ман чӣ гуфтам пеш аз ира сар кардан муҳоҷира дар положение овардан ки ҳоло бадном кардастанд бад гуфтастанд одамо аз квартираҳошон сур кардастанд. Так нигоҳ кунед. Но дар ҳоли сур кардан ки ту бояд сур кунӣ ки васат ай хонат сур кардӣ, ай шаҳрат сур кунӣ, ай районот ва аз кишвар броя брова. Ҳамин хел мешавад дига. Чӣ мешавад? Но вақте ки то биромадан ту миёй дар инҷа уже ловушка мондагие ки наброя. Савол барои чӣ? Значит ки сеюм направление ҳастае ки унҷа бояд тела кунад. хит кардан мисли мара ки ман чӣ гуфтаистам медонӣ, яъне ки аста бисёр одам мегиранд билет мегиранд и тарафу тараф мераванд. Чӣ гуна тағйирот имена дар билет шидеса, яъне ки тағйирот имена аз ҷиҳати нарх, аз ҷиҳати мушкилии одамо. Чӣ хеле мисол дар аввал буд агар мушкилӣ дар ӯ ҷамъ кунанд, дар шумо ҳам мушкил мешавад ки уже потоки одам кам мешавад. Шумо иро уже ҳис мекунед сразу. Ва имена бо дар нархшам ҳар рӯз мисол ҳар як клиента мегӯ билетет ин қасум, билет ин қасум, билет ин қасум. Ҳамин момент шида ки хеле яке скачок, яке объем боло. Ҳамин момент
конечно салом алейкум як бор дигар ба ҳама нафарое ки моро тамошо дорен. این سوال اگه نمیدادیم خود میگفتم автомати ака. неки муҳима дар чизе ки мо даиҷа мегем ҳоло конечно روزی 24 بود خطا نکنم یا 25 شب بوده ساعت 12 نیم شب ما به حد مونده شدیم یک نیم ساعت خواب کردم بسیار نه یک نیم ساعت خواب کردم خستم ساعت 2 شیدگی همین ساعت 12 نیم ده نرخ نوای بلیت ای سومون ای 1900 اورال 10200 یوتر 10500 همین خیلی همین ای وابشیم ای 9900 تا 10500 بود قیمتش کی نمی حاضر بلیت میگرفتی یک ساعت پس میپردی میرفتی همین خیلی بودم انا اگه در مدت یک نیم ساعت او شاو کدام شاو بود او شاو همون شاوی بود که در تمام اخبارات در تمام کانال های راسیسکی و تاجیکی و تمام بلاگرها و همه اوجه همه گپ چپی ترکتا پانیکا کردن این چیز همو وقتی پانیکا مردم دا پانشید همو شاو نرخ نوه بلیت این 9500 این 1900 این 10500 ریس که 17000 دخیست در مدت یک نیم ساعت ما وقت شد دقیق بفتن نمیتونم چند خدا نه که هم 12 نیم شب تا دیشا هم باینده چی بگم اول ای کمپانی سومونای سرشید بعد یه 4 ساعت پس اورال وارداشت با یک برابر دیگه یوتر 6 ساعت هم خیرفت نرمالی با یک اورا هر شکل گذاشتم همین چیکار میگم یعنی که پیشکنک کمپانی‌ها پیشکنک کردن کی را میگذره نرخ دا احتیاط بازی کردن کرد برای که نگاه که در حالت یکم авиакомпания برداشتن دیم авиакомпания میبرداره یا برابر عید زیادتر از سیم авиакомпанияш میبرداره دو برابر عینود زیادتر یعنی که آخرین استادیا را یعنی که پیشکنک کرده سن ای کی قیمت میشوند اما خیلی شد بعد استاد نمیدونم چه خیلی شد که مردم هم ادکاس کرده بلیط خرید خیلی شد که با майда бо хамбид این برادر دا برادرو زنگ زدن پاوزا کردیم از مشتریو кстати این برادر همو پرواز شرکتی پرواز авиایی که من رکلامی رو میکنم همو چیزی که در اولی ویدیو گفتم با رقمشون در بالای اکران بلیط ها با تمامی سمت خودش خودی برنامه کرده استیم رکلام خودشون رو بردیم اینترست نمیشه اگر خودی صاحب شرکت خودش برنامه میکنی هم خیلی ویدیو رو میگذارونی خودش نشون میده رکلامش نه یعنی که هم فایده میگیره این معلوماتش استفاده میبری هم رکلامش نمیمونی تکست برادر همین رقمای پرواز авиа تفتیش حجت کمک کردن برای گرفتن حجت بلیط سامالیوت و گذشتن گرانیسا با سامالیوت و موشین قطعی همش همین номро да парвоз авиа клиент омадагӣ тои бародар омадана ма гап мезанам яъне ки стиковкаи сеюмра ҳакимат чӣ хеле дар шумо гуфтум дар бораи ҳамин гап мезанем стиковкаи сеюмра чӣ хеле гуфтем ин тараф мақсад бадбинӣ кардастан ва бо буромада намондастан стиковкаи сеюмра оварда мерасонад дар чӣ дар оне ки мо як расследование дига ма фикр кардастам ки бикунам агар ки шумо розӣ бошем бинависен як расследование дига мумкине ки миёнаш бошад ки заключительниш барои он хотире ки мехоҳам ма разделит кардем чандта вариантора ва разделит дар кор ҳамаи хел мотив агар ки мо мисол биёрем ки ҳамин кор аз дуруни россия сароздаги бояд мотивш чӣ бошава дар асоси ҳамин мотиво яъне ки мақсадо дар асоси ҳамин мақсадо баъд мо расследование мекарда ҳамаша нигоҳ мекунем не ки дар инҷа як направлениша гап мезанем мотив барои украина ва чӣ гуна ва барои украина кишида ужастачид кардани рафтор нисбати ҳаму ва дар ҳолати ужастачид кардани рафтор яъне ки рафтори сахт кардан нисбати украина бо дубора бо дар кор мешава сила так сила аз куҷо бояд бигирӣ сила аз шаҳрванд гирифта мешава эълон бояд карда шава пас дар кор мешава мобилизатсия ки дар мобилизатсияам ин маъноро надорад ки тамоми наслини мехеза мерававу кор ҳал мекунӣ барои кора кардан бояд бо тамоми наслинира тайёр кунӣ ба ёд бигирен ва плюс агар ки ҳоло ҳам нарасид дар заключителин бо аз шумораи мигрантам дар ин ҳолат сафарбар кунӣ пас барои ҳамаи кор бояд ки якда дарвоза букшоӣ дарвоза чӣ гуна мешавад то ки вақти мобилизатсия эълон кардан тамоми наслинира ту бутони хезонда ва қисмати бисёрош бираванд ба ҷанг бояд ки ту наслинира як хел психологически дар ин кор омода кунӣ яъне ки чӣ ненавист нисбат ба украина пайдо кунӣ ки дар ҳамин терак следа мегиранд тарафи украина мекунанд так но чӣ хел кунем ки ба як тир ду фохтак бизанем мисол хай хоб гирифтем мо гунаҳгор мекунем мегем ки украинара хоб як след тарафи украина шид не ки бо мо дабо дар кор мешава аз ҷиҳати баъди мобилизатсия эълон кардан мо мисол тарафи украина кардем следа уже халқ шумуш мебинам мобилизатсия мумкин розӣ шаванд но дар ҳолати мисол количестваша агар мо бигем кор кунем аз ҳамаи худ насле натонем
мисол случаево ки дар корам шид ё ки пеш аз че май рус рафтан аммо агар ки дар иҷа бо имкон дошта бошем ки муҳоҷира барем осонтар мешава хубтар мешава ки аслен худи Россия кам мебра не ки чӣ хел кинем ки бо ҳамин тирқатӣ мисол одаморо против карда тонистем нисбат ба Украина дар след но ҳамин тирқатӣ бо проблема кинем тарафи муҳоҷир ки оварда ба ин роҳ расонем шай чӣ хел мешава участникои ҳамин дуруна аз намояндаи муҳоҷир мекунӣ мигрант всё уже дар асоси и ту уже любой хел рафтор ки нисбат ба мигрант халқ вазмушатса намекунад ва ҳамун мигрантое ки аз ҳамун ҷое ки ҳастан қарор доранд аллакай давлати худшонам наметавонад ки ягон хел гап занад дар ҳоле ки уже миллатшона гуноҳгор кардастанд ва миллата гуноҳгор мекунанд через уже халқ через население причина уже оварда тонистӣ барои бадном кардани мигрант далелши чӣ хел кор чӣ хел рафторе ки мешава нисбат ба мигрант ҳама следӣ намекунам ва гап намезанам ва правозащитникорам гапзанӣ намемонанд дар ин ҳолат баъдан уже рейдҳо меравад чӣ меравад ки мисол мегирӣ допустим 4 одама дар теракт гуноҳгор кардан мераванд бачаи холаи ура бачаи аммаи ура ягон одамеро ки дар туи дида боша ягон сол ягон сол баъд ё ки ягон одамеро ки дар телевизор тамошо карда боша ҳамин одамора короче намедонем ягон одаме ки ҳам номи ҳамин чия фарқ надорад любой одаме ки ход ягон зарраи ҳамин одам қати алоқагӣ доштагӣ боша қабида бурда маҳкам кардан мегиранд ба ҳамчун соучастник гуфта бо одамое ки як шохаи дарахт воришида одамое ки бо дар ҳар як кадоми ин кор дорад мисол мегирем 4 касара қабидан дар ҳоло тасдиқ нестад ки ҳам 4 каса чӣ кор кардагия 4 касара қабидан баъди оне ки тасдиқам нестад ки ё чӣ кор кардагиан ҳар як шиноси ин 4 касара дастгирӣ мекунанд бо ҳар як шиносе ки уже аз ҳари ин 4 каса меброя бо ино ҳам шинос доранд ку бо шиносои унора ҳамин хел ба мисли як панҷа вори як мисли шохаи дарахт вори ки аз як кунда сар мезана тид мешава анами қадар одаморо метавонанд ки спокойна уже аллакай дастгир кунанд ва бурда маҳкам кунанд ягон кас ҳичи аллакай гуфтар наметавонад дар ин бора тасаввур мекунед но это ещё не всё следующий уже массово махсус группировкое ки ба мисли калову чанд намуд группировкое ҳастай дар дуруни ҳамин Россия ҳамуно я мебароянд гум мешаванд барои чӣ хотире ки мақомот ӯора запретит кардагия ва ё открити нестанд ва ё противи мақомот ягон кор карда наметавонанд уно пайдо мешаванд дар ҳолате ки агар мақомот уноро имкон буда по-другому ӯо намебароянд ва ҳоло аллакай баромадагиан антимигрант против мигранта против нерусскиу против вай баромада ҳоло уже аллакай ҳолато шуда ки якчанд мигранта корча заданд анаки савол дар шумо вақте ки ӯо запретниянд ва ё баромада наметавонанд дар ягон ҳолате ки танҳо агар ки мақомот розигӣ надода бошад ва дар ҳолате ки уно мебароянд значит ки ира мақомот розигӣ доданд барои чӣ уно аюсо мебароянд ай тараф рейд мекунанд аю тараф билет дар осмонпардагиай яъне ки фаҳмидасен ира чӣ меган ира қапидан меган просто условия создават мекунӣ ки дар ҳамун условия дига ту уже выход наметӣ нигоҳ кунед бадбинид мекунанд бадном мекунанд аз квартират меброранд роҳи гиреста маҳкам мекунанд халқа против тайёр мекунанд ки ҳуҷумот мекунанд аиси худшон омада тафтиш карда меқапанд всё схема савол далш меравад барои чӣ кор мешавад вақте ки дастгир кардан дар турма омада набират мекунанд солдат аз дуруни туремчико ҳамин кор буд аз аввал то ҳоло ҳам ҳаст ва дар дуруни он маъбаздаштагиё киян яъне ки количествои ӯо ки бисёр шид количествое ки ҳоло рафтеса нисбат ба муҳоҷир ин кор ки зиёд шид количествои чунин одамои шидагиам зиёд мешавад солдат меравад куҷо ҷанг ана ки изначально онеро гуфтам ки ба як тир чӣ хел метавонанд ки чӣ хел уже солдат мерава уже ба ҷанг ҳама ҳамин уже метавонад нақшаи аввалина боша аку мегзарем дар следующий ҳолат бояд як чизе боша ки ту пропагандировать кунӣ ҷанга ки одамо бираванд чи аз Россия чи аз дуруни мигрантҳо дар Россия баромада капа мондан дар бораи ҷанг мақсад суруд хондаву чӣ кардасиян значоки ҷанг задагӣ значоки зед задагӣ
این برای خلق население خود روسیه بود. а برای میگرانت چیکار باید کنی؟ میگرانت уже نمیتونه ایجاد هیچ وقت مثال اگر تاجیک باشه دولت تاجیکستان نمیخواد پروپاگاندی کنه بگه که بخیزین جنگ برین. خیلی گپ نمیگه. هیچ وقت ایراد دولت تاجیکستان نمیگه. ایرا میشه که چه ریسکی کنی؟ مثال دولت خودی هم میگرانی تو که تاجیکستان. допустим Узбекистон هم نمیخواد دولتش بخیزه بگه که خودش открыто در новостио بگه که برین узбеко جنگ برین نمیگه هیچ وقت. но аку як лазе که دیگه است که برای دوست بیافتن در همو مهاجر که تو уже конца концов در анча ҳами репрессия ҳамо хеле мекини ҳаётче ки мепара ҷанг мерава ҳамудан бо як хел ҳама хел шавқу завқ дохтан да кора да дилиш чӣ кор мекунем договориться мекунем блогерои ҳаму давлат хати мисол дар блогерои тоҷикистон ҳоло дар байни як чанд блогер баромадааст ҳами хел пропагандаи имена ҷанго яъне ки ҷанги тоҷикира ки аз тарафи россия дар украина ҷангидааст ҳамин намуд видеоро монда думбадумак калтау зиёд чихели кас тамра монда ҳамин кора уже пропагандировать кардасиян дар дили населения дар халқ ки если что это нормальнее ина бинен шермардо ина бинен шерона ина бинен дигараш ина бинен чӣ гуфтан ина бинен ҳамин кора уже боло будасиян ки мардум ҳамин хел қабул кунад ки это нормальное ва ба ғайр аз оне ки нормальное это ещё круто не хеле фикр кунан гуфта ва як чиз дигааш дар инҷа хеле ҳам подозрительный бад метава ки ин намуд блогерро ба мисли темболи лангуливори ино видеоҳошон бе реклама усу баромаданаш усубеста мурдара гроба аз раҳ қапида 4 минут дар бораш гап мезанану 16 минут дига дар бораи реклама дар як видеое ки гроба меқапи ки мегаина гроба бурдан дар ҳаму 16 минут реклама мезанан ин одамо ин хел одаман лекин дар ин вақт мо нигоҳ мекунем ки видеоҳоеро ки дар бораи тоҷикое ки ҷангида дар украина мепартоян думбадумаку ягонтаи уно ҳеҷ рекламае надорад ин одамо да ин хел дар почеркшон омахта шудаги нестанд ки ё видеошон бе реклама бурояд дар ин ҳолат мебурояд сафбада неметавона боша ки хоб як таш ду таш се таш хоб ишам як подозрители метавона будан ва дигараш ки ба ғайр аз он нигоҳ накарда ки рекламаша мемона намемона фарқ надорад масад намонданаш ма ира мегӯям ки чира ки ира чизи дигари мотивировать мекунад ин кора кардана ки ҳатто рекламаша ма ёдшон мебурояд метавонад чӣ боша метавонад специални заказ ҳам боша имкони хеле ҳам калон дорад ки гуфтагӣ бошанд ки намон ягон реклама штобе ки халқ дар реклама отвлекат нашаванд чиста видеоро тамошо кунанд хоб усуш кори моа гуфта рафтагӣ боша хеле чизам хеле ҳам сахт имкон дорад муҳоҷироро аллакай хабар аст ки баромадагие ки қабида дастгир карда ва повестка додастиян ба ҷанг аллакай повестка додастиян қабида дар ин ҳами вақте ки рафтааст рейдои антимигрант рейд ташкил кардастиян муҳоҷироро дастгир кардастиян бурдастиян ки аз байни оне ки мисол погза дастгир мекунанд аз байни ҳамун қадар количествои калоне ки дастгир кардагиян 30% озод мешавад асталинш уже нисбатшон чора дестиян ки чӣ гап мешавад чӣ кор мешавад ба ёд дорен як сол пеш ма видео кардагӣ будам ки гражданстватон метем гуфтан агар ки бирин хизмат кунед ва шумо нигоҳ кунед ки ман дамҷа баромадам гуфтам ман хеле гражданствои дар кор нестае ки хеле шаҳрвандие ки ман ба хотири ӯ бирам хуни як бегуноҳа барезонам гуфтагӣ будам ана ҳамун вақта ба ёд бигирен ки гражданство метем агар ки хизмат кунед а шумо автоматӣ медонед ки вақте ки уже агар уже хизмат мекуна ва плюс гражданство дора вай следующий шаг уже бояд ҷанг барава а имрӯз тамошо кунед ки ин одамо дар вақти чунин ҳолат ки ин кор аз аввал буд ва ҳоло боз ҳақтараш кардан ки ҳамаро ба ҷанг тела кардастиянд ҷалб кардастиянд ва дар кораи чунин сила ин одамо ҳамин вақт пропагандировать мекунанд ҷанга причём дар инҷа пропаганда сво آخی من پروپاگاندا ندارم من ویدیوهای خدمتی بچه‌ها جان داده استادم پرداخته استم که ای ملت اروس ببینه که بچه‌های تاجیک در شما خدمت کردن در جنگ برابر شما یک مش شیده استادگی и оправдание это да кадом асос оправдывать мекунем мо да куҷо гуна горем من گفته استادم که ما در خدمت مردمی اروسیم تو معنای کلمه پروپاگاندا چیه میدونی امیر مرا خطیا بگو من پروپاگاندا حالت میشوه که من بچه‌ها را این همیشه پروتیب روسا میخزرونم این پروپاگاندا میشه بچه‌ها کوری را که توجیک جنگ میروه این قدر وقت این کور نمیبرامد یگان کسی خیلی ببروه او اینا بگم من توجیک ما جنگ رفتگیم از طرف روسیه با اوکراین این کور تا کجا دیدگی بدین شما و حالا در همین مومنت پن میشوه از طرف خودی بلوگرو пропагандаш им наметавонад ки дар ягон хел стиковка дошта боша наметавонад ки дар ҳамиҷа ягон сабаб дошта боша чӣ ба мардум мутаассифона бисёротон ҳамин плюс минусҳоро намебинед ва дар ҳоле ки ман ёра пропагандист мегӯму ман ёра кунлесои россия мегӯм охи и фактае ва дар одаме ки агар чунин кора нисбати халқу миллати худаш куна ва ӯ кунлес ҳисобида ки бишава нисбат ба ҳукумати россия вай автоматӣ хоин дар кишвари худ ҳисоб мешавад
барои чӣ? Барое ки мувофиқи плани кишвари бегона ҳаракат кардааст ки ба зарари миллати худ мешавад. хоин ки? Яъне хоин шахсе ки хиёнат мекунад ба халқу миллат. хиёнат мекунад мешавад хоин. пас оне ки ту ҳамун хеле кардаисти ки ишқи ҷанга дар дили халқат пур кардаистиву гуфтаисти ба суханҳои момаи лангулид ки гражданство доранд, хайраванд, дар ҳами шикамшона дар ҳамиҷа мехӯранд, ноншона аз ҳамиҷа ёфтаистиам бояд раванд гуфта, дар натиҷа ҳар як одаме ки мерава ҳами гапитара правилна қабул мекунад ва ту уже хиёнат кардаисти нисбати ҳами халқ. Ту аллакай хиёнат кардаисти, барое ки ту роҳнамоӣ кардаисти ба чунин кор. Халқи хута, миллати хута роҳнамоӣ кардасти ба чунин коре ки мувофиқи нақшаи давлати бегона. Ту ҳам агенти хориҷӣ ҳисоб мешавӣ, ҳам хоин нисбати халқи миллати худат. Ман намедонам то ҳамин қадар вақта барои чӣ ҳеҷ кас пропагандаи ҷанга дар ҳамин канало аҳамият надода ва як саволи калон намебардора, боло намекунад. Ва оне ки ман мебиром як ашибкаишона ки ашибка калони пурране як ашибка нисбати халқ гуфтагиан мегуму халқ ҳақоратшон мекунад, девона мешаванд ки халқ моро даҷа ҳақорат карда гуфта мебуранд прямой эфир. Дар прямой эфир погиза маълум мешаванд ба мисли Момаҷону Шуворӣ ки чӣ гуна бегонапарасти дӯсткушай худаш муайян мекунад, не ки ҳамон қадар риска карда меоянд ба хотири чӣ ки ба хотире ки халқеро ки таъхир кард ҳамон халқ дар комментарияш даштномуш карда. ҳамон қатъи виҷдонаш навардошта. Но виҷдонаш мевардора дар оне ки рӯи рост мега ки аз Россия хурдасиян занаш бояд ҷанг бираванд. Соф қишлоқиёи бӯи гиго мекардаги мега. дар ин байн мо фаҳмидем ки аз тарсу аз ҳарос хоб яъне ки ку таҳлил камҷара ки чӣ хел ма нипрафм чӣ хел дар асоси чӣ ку амра таҳлил ки мара бугӯ. нигаҳ ки бародарҷон 2 минути 4 секунд омадагӣ ҳамон видео гуфтагӣ ки қишлоқ мебуред бӯи гиго мекунӣ. ман аки видеои худма бидромон. ман дар ҳамунҷа гуфтагим бародарои қишлоқ, ман худам қишлоқиам, қишлоқ омадагиам. Бародаро тема ман намехоҳам ки ин тараф бисёри баъд бирава. Агар бихоҳед ман отдельни барои ҳар як кадоми ики чӣ хеле ки дар интервюи прямой эфир дидем ки ман гуфтамшон ки факт биёрен нисбати оне ки шумо мара гунаҳгор кардастин, факт оварда наметавонам. ман дар бораи ҳар як кадомаш видео мекунам, пачкашқати факт меорам онера ки пачкашқати факт меорам дар оне ки худшон мара гунаҳгор кардастин, ҳамин гуна шахс худшон ҳисобида мешавад. яъне ки барои хоин будани инамин шахсҳо, яъне ки хоина ман намебурорам, ҳар як шахс намебурора. ира одамо дар боло иштагиан касе ки чунин решение мебурора, лекин ино пешаи худшон буровардастанд. ман решение хоине, ман решение ки ман чизҳоеро ки мебурорам ки нишон метам ки шумо хе бибинен ки ҳамун корҳои ҳамун хиёнат ба миллат, ба ҳамватани худ ҳисоб мешавад. ман чунин корҳоро меорам. ва касе ки решение мебурора баъд метавонад ки дар асоси инаи уже решение бибурора ки хоин пас ино ҳисоб мешавад ё ин ки не. ман ҳамин хел далелора пачкашқати дар кори открити ино ман дар шумо меорам. агар интересни бошад нависед дар комментария. ҳоло тема дар бораи дигар чизай ҳаминҷа рест ки то бутем дар бораи оне ки натиҷаву тағйироткое ки дар Россия ба вуҷуд овард. хоб то ин қадар вақта аз нақшаш аллакай мо гап задем, аз нақшаш нигоҳ накарда бо чизе ки реални дани момент рух додааст. хоб мо дар куҷош будем пеш аз оне ки дар худ занг задан муштариё ҳамҷаш давом ите. хай гуфта гузаштем ки чӣ хел болоравӣ ва поёнравии нархи билет буд. ҳоз яка дани момент як бор гуфта бигзарем барои мардум муҳим аст. дани момент аэропортҳои Жуковский, Домодедов, тарафи Кулоб ҳар хелай нархҳо мисол поёни болош ҳастанд ки минимални ай 13000 сар мешавад то таи 20000 ам. ана ай дига аэропортҳо Внуково ва Домодедов дига дар аэропортҳо ба Душанбе худи Москва и ай 16000 сар мешавад ҳозирада то 24-25000 ам. 16000 шам ягон рейсе ки уже 10 рӯз пеш аст ай ҳамон меғам. ҳозира шуда бо як хабари нохуши дига ки аэропорти Шереметова бохтар фаъолият мекард. мо бисёр нафарро гирифтем, як таи 15 нафаре ҳастай ки аз Шереметова бохтар билет гирифтагӣ будем. ба сабабша худи ҳами компания Nordwind аст. сабабша худаш бировард ки проблемаи техникӣ дар ҳавопаймо ҳастай гуфта ай рӯзи 29 то рӯзи 6 ҳама рейсҳо отмена шудагӣ
мардум дар аэропортҳо хова, дар аэропорти Шереметова ховай мардуме ки бохтар бояд мехарид. ана рӯзи ҳафтум як тарраис мондагиам, ҳамуро ҳам билетша мехарӣ бо 1 соати 45 минут дар як шаҳри кадом давлат фаромӯш кардам. Дар онҷа бо масъалаи чораи техникиро мебинанд ҳавопаймода, баъд ай онҷа бо полёт мекунам меоям Шереметова, ай Тоҷикистон дагӣ. Ана ай рӯзи 8 то рӯзи 13 бо ҳамин хел ҳама рейсҳо маҳкамай, ягон ҳавопаймо на бохтар ин тараф полёт мекунад, на ай Шереметова бохтар. баъд ай рӯзи 14 у тараф ҳама рейсҳо мондагиай мардуме ки дар аэропорт ҳастанд, рӯзи 7 кадом нафарошда ки ҷо шаванд дар як рейс равон мекунанд. Мардуме билет доранд, мардуме ки намерасашон ҷо ё бояд билетшонро возврат кунанд ё ки ждат кунанд рӯзи 14 усо ки баъд вода ҷо шава равоншон кунанд. ин ай проблема баъди терактчид. ана мушкили дигараш чи? Мушкили дигараш ҳамин ки ай ҳамун рӯзе ки ҳамин гап чапо паник кашидагиай, бо баъзе блогерои хумон биромадагӣ гуфтанд дар хонаотон бишинене, ана меқапан итаритон мекунанд, наброен, кор нарен, бовар кун. ҳамин гапҳоро хестан паника кардан. ҳака рӯ рост гап занем, мо дар гарени бад вазъ мешавем. барое ки ҳар як муштарие занг мезанад, нархи билету да важне нест. ҳоло мо давом метиҳем бардора, пеши муштарӣ омад, то омаданша гап мезанем. дар бораи тағйиротҳо гуфтем, ма гап мезанам, тағйиротҳои билети шаҳӣ мега, имена дар муҳоҷири шумо мегум. Одамоеро ки чихел дар видеои аввал ма гуфтам ки хонашон омада гуфтанд ки квартираро холӣ кунин. Ма ҳам одаморо хеле дилтиӣ кардам ки хеле камтар ором мешаванд, мақсад соз мешаванд бо. Ва то ҳоло ҳам пурсидам ки дар ӯ видео гуфтагӣ будам, ҳатто ма голоси чунин одаморо мондагим дар видео. Ва баъдан бо пурсидам ки чӣ гуна шидак ҳамин натиҷае ки мо мисол дар ӯ видео гап задем, ҳолатҳоеро ки шуморо аз квартира сир кардастанд. Гуфтанд ки омада бо гуфтияншон ки одамо квартираашонро 51 баробари дигар вардоштагиянд. Мисол коми 10,000 месупорид, дани ман мебошад 20,000 месупора. Ҳамин хел агар розӣ бошем бестем гуфтанд. Яъне ки ин уже як издиватса кардан, як издиватса кардан ки нисбати занҳо чунин гуфтагиянд. Ман хиёл мекунам ки нисбати мардҳо агар боша, мард ҳамчун одаме ки уже метавонанд роя ба ягон хел ҳила ҷанг баранд, рост ӯ мардоро мегиранд, мебаранд спецприёмник ба тарси депортатсия кардан ё ки ягон чиз дигар кардан коре мекунанд ки то бихӯранд ба армия ягон хел шомил шаванд. Вақте ки ба армия шомил шиданд, дигар мепаранд мераванд. Мисол предлагат мекунанд, агар ониша ки сразу ҷанг бурда натонанд, предлагат мекунанд ки биё хай на имконияте ҳаста ки ту шаҳрвандӣ бигирӣ, дигар на депорт меша, на ҳеҷ чӣ. Бечора зиндагиш сахт боша, мега хай ҳеҷ гап не, чӣ? Хай намера, мега например ки 1 сол хизмат мекунӣ, тамом дигар тура уже шаҳрвандиро додан. Хай хиёл мекунанд ҳеҷ гап не, ҳам 1 сол да хизмат мекунам, бо хай бо ина меган метем та чандсими дигаи хонаводата роӣ кунӣ всё равно. Дигар бечора мерава хизмат мекуна, дар асоси уже хизмат кардагӣ ӯро шаҳрвандӣ метан, а дар асоси шаҳрвандӣ ту марҳамат шаҳрвандӣ хебра ҷанг. Дигар ӯро повесткара дар дасташ метиҳанд, дигар ӯ роҳи ақибгардӣ надорад. Тамом. Уже рафт. Ина мешава чӣ? Гапе ки ба хоҳиши худшон рафтиянд ки момаҷон мебурояд, мега ки ягон каса маҷбур намебаранд, мега во ба хоҳиши худшон рафтагиянд. Ба хоҳиши худшон не. Ҳар як одамеро ки ба ҷанг мебаранд, дар муҳити ӯ чунин условияе саздават мекунанд ки канса кансоф и условия ӯро ба ҷанг бурда мерасонанд. Инаира меган. Ва ин шохаҳош яке аз корҳое ки шумо кардасин ҳамон пропагандаи ҷанг. Яъне ки одама барои ин кора кардан оҳиста-оҳиста аз муҳит атроф майда тайёр мекунанд. Майда қадам ба қадам. Сразу намешава одама хеле бигири дар ҷамони. Одами одира так бигири дар дуни ҷанг не. Ӯро аввал тайёр мекунанд аз ҳар тараф. Ва як тарафа шумо кардасин, яке пропагандиро бод кардасин ҳамин ҷанг. Хоб, омада бошӣ ки бародар Садои Ғариб давом те. Ака Муҳаммад дам духтара ки мебахши гап табирдам, бор дигар салом алейкум. Мо дарс бихунем, баъд аз дарс медром интернетда. Абаса як кор дорам. Ака Муҳаммад аму админа шумо дар гуфтам дагин, я проблема ӯ дар рух додаги буд. Гуфт ки ягон админа гуфтан метунам, гуфт да бовар дорам. Гуфт ки гуфт киста одам бовар наки муна дори. Ту да киви вай този съёмкаи барнома рафтеста, кадом духта, кадом участник, кадом чӣ гуфтеста? Съёмкаи барнома рафтеста. Узра. Хуб.
خب دوام те. بعدی که همین کارا بسیار کردن مردم بلوگرای خودمون با بعضی‌هاش بعداً حاضر که اوج فهمیدن اشک که اخشون هم ویدیوشون اودالیت کردن بعضی‌هاش بعد این چی گفتی بعد این همین کروگلاشنی 24 ساعت دو تا تلفن یک تا کامپیوتر خیلی تریب وادیو که طاقت نمیکنم نه زنگ ده نه اسمس ده اصفید نمیکنم همین یک اسمس جواب میدی 15 تا رو برام میاد فقط سوال چیه وضعیت چه خیلی رد میشه و یا نه سه روز در خانه گشنه خوابیم یا که یاد زنگ میزنه میگه که میگن که آیرپورت رو محکم کردن یادش آیس زنگ میزنه میگن که رئیسای دوشنبه را محکم کردن مردم هم بلیتوس ما بلیت داریم چه طریقی همین خیلی مردم بیچاره همین چیکاری بگم با درجه ترس وندگی با درجه چقدرگی که باور کن همین حیران میشه بعد یک مسئله بسیاری اهمیت نمیتن نگاه کنه که با شما انالیز دزوره برای میگرانت ها خانم رو آوردگیان باید که 90 روز نفری که دکمنت نداره برای پاتنت پالوچت کردن باید ای فدراسیون روسیه برای 90 روز بیرون دوسته بعد 90 روز بیاید رجیستراسیون نو کنه و بعد پاتنت بسپره پاتنت پالوچت کردن میتونه اوزی 40-50% مردمی که در فدراسیون روسیه هستن پاتنت میسپرن همه شاپلات هم میکنن در همه چیزشون پاتویدی شدگیه که مبلغ اسپردگی شما در حالت پالوچت نکردن پاتنت میسوزه برگردونده نمیشه مردم همه از خود میکنن شما میسپرن بعد وقت پالوچتی نمیرن میگن که به خاطر دیم بورگرانی سگذشت اومدی پاتنت رو دادن نمیتونی انا این مسئله شد بعد نگاه که نکن وقتی که شهروند ای فدراسیون روسیه تاجیکستان میروه اگر در اینجا ویزاش محکم کنن یا که اگر ناروشنی داشته باشه چقدر دلوای ناروشنی با کاغذ میروه بعد در مدت 2 ماه باز تنیده میبره انا نگاه کنید چه خشتگیه رفتن اگر ویزاش محکم شوه نمیدونن نه که قانون رو باید تا مدت 1.5 ماه بگرده بیای اگر باز دنده نیسته میتونه بدرویه بگرده یا که رجیستراسیون کنه وقتی که دعوا زدن پروم اکتیوای ویزاش محکمه به دکمت بیسوسو کدام میگردن نه که حوزی با قانون رو دادن که 90 روز بیسته مدت 3 ماه ایستاد تمام وای محکم زدن میبره ویزا Отключатка микрофон-то киви. Микрофон-то кыш. همه طرفا میگرند جبر اگر که امکانیت اومده هم داشته باشه میویا رجیستراسیونش هم نمیکنن یا که رجیستراسیون را حوزی روش باز دادن گرفته سن عموما در همه طرف مسکوسکی اوبلاست رجیستراسیونی که هسته پول باز دادن سینما کردن یا که رجیستراسیون نو میکنی این همین روز رجیستراسیون را میکنی 3 روز پس باز دادن میگیرنش برای چی میگیرنش نمیدونیم صاحبای مثال در خانه که میکنن رجیستراسیون را باید درک ندارن که چود سینما کرده نیست الان که نگاه کنید اوزی پیش گفته نگاه کنید چی میشه برادر رجیستراسیون میگه گفت ایوچود میگیرنشه و چه خیلی را میتونه در حالتی که اول ما گفتم علاقمندی داشته باشه نگاه کنید каждое действие میگه имеет последствия последствияш чие мо аввал гуфтем муҳоҷирро ҳамин хел проблемае мекунанд ки аз ин тараф сур карда охиронда мебаранд яъне ма мекунанд ки аз ӯ су дам тайёр мекунанд барои ҷанга бурдан мақсад роҳ шама шуморо гуфтам ки чӣ гуна мешавад анаки нигоҳ кунед дар ин ҳолати муҳоҷири омадагиша регистратсия мекунанд яъне ки мигратсионкаш метаҳанд раз регистратсияш мекунанд два як чанд рӯз пас аз учёт хат мезананд три анаки нигоҳ кунед кора шумо чӣ хел мерафта дай пайваст мешавад яъне ки муҳоҷира файрод карданд масалан омад мигратсионкаша доданд регистратсияша карданд яъне ки дурун лаушка омадан баъди регистратсияра кардан дили пир доданд даву успокоит но 3-4 рӯз пас айучот бировардан чӣ гап мешава бугӯ рейд антимигрант рейда меоянд ҳуҷум мекунанд дар болои 500-600 нафаре ки дар ягон фирмаи калон дар ягон чи карон кор мекунанд ба мисли ози протившон бо кор карданиянд ки штрафшон карданиянд ки муҳоҷирро гуфта ҳифз мекунанд вайлберис нем хел ҷойҳои калоне ки муҳоҷир кор мекунанд ҳамаё регистратсия кардаги дилаш пурай но регистратсияро айучот такс нимат кардагиянд ки он худаш намедонад ҳамаш дастгир карда мебаранд вот аки хит кардани лавушкара қалқона ки ҳар як действие
ба худаш бо последствие дорад ки последствия и барномарезӣ кардагия изначально барои чӣ ма пропагандаи яъне ки фаҳмондум ки барои чӣ хотир Лангули пропаганда кардааста ҷанга ва последствияшро ранги ҳамин фаҳмондум так анамиёда манам хе кор мешавад яъне ки ҳамаи пайвандан ҳамаи погиза ба мисли як сети тортанак гори погиза нами дестиҳо ҳамаш пайвандан хуб давом тезаро баъд хай масъалаи регистратсия гуфтем ки ҳамин 3-4 рӯз я ҳафта пас отчёт снимат мешавад. баъди ин масъалаи патент кардан тамоми ин мардумое ки одамое ки мара тамошо дорем ҳаме хитон ҳозир ҳами гапи мара шинидесен ба дилтон гуфтесен ки рост мегӯям барои ки рафтем патентро отчёт кардан натонистем бесабаб ишам интересно ҳоло меояд майрам дар чанд новости шинавидам ин овози бои одам кору сари иноши дега азнашт так ҳоло боям ҷолиб мешавад агар кор аз реальни одаме ки дар ҳамҷо шидагия аз ӯ бишнавем мо чунин новостиҳоро ман шинавидам ва бародаро дар бораи оне ки мақсад ма гуфтам ки повестка додеся ман намедонам фромӯш кардам ё ки гуфтам намедонам бояд бор дига такрорам шава мегӯм ки одамоеро бурдаистиянд то ишто ки повесткашон додеистиянд ира ман айдаани худам нагуфтам чунин новости аллакай баромад дар сети интернети рус масалан ин аҳози мардуме ки умуман документ надоранд моро занг мезананд барои граница гузаштан ба самолёт дар аэропорт моро ғам наметам туда суда ҳам хеле мепурсанд ман ҷа кӯтоҳак гуфта бигзарам ки мардуми шумо документ надорем агар таксикати тоам дуруни аэропорт нахафидантон дар аэропорт ҳеҷ кортон надорад барои чӣ барои ки шумо таможи намегзаред ҳеҷ вақт мо вақте шуморо ай москва ё ай питер билет мегирем самара ё ки челябинск хати шумо аэропорта мерем ин хеле нест ки шумо таможи бигзаред шуморо ковшур кананд роста мерем паспорта метен я талон метан ҳамон талон ҳисоб ки картаи тройка мера мезаниш дард кушода мешава мера залаждани ҳамон ваҷа мефуроед такси мегирад иш бе проблема баъд нафаре ҳуҷҷат надорам ман ҳар як кадомша мегӯм бо дар инҷа гуфта бигзарам кӯтоҳакак реклама нафаре ки ҳуҷҷат надоранд метавонанд ки ҳамин 2-3 та савзака дар кинҷи кисашон бигиранд случайно як моҳ як бор дар граница ред мешавад як бор ё ду бор ҳар ки реда ғалтид савзакора метан отдельно барашон инам хеле гапча ана масъалаи баъди теракт тамоми мардум савол мета ки баъди теракт вазъияти граница чӣ хел аст вазъияти граница касе ки бага ки хелшида ред мекунанд гардондесанд депортадесанд ин хеле саволо хеле рехтагиай ҳар рӯз дуруғай ягон намуд гап чапи лишни нестай чӣ хеле ки бид кака бишна ҳама 100% рафтиса масъалаи самолёт хати 24 соата акози гап дар ҳамиҷа чие ки на гап дар ҳамиҷа чие ки ба граница рафтагиё омадагиё не гап дар ҳамиҷа чие ки рафтана просто роҳа мушкил кесана ки нархи билет хестеста ин ҳамиҷа гапа реда уже да друн кардеста ред уже ай друн сариштагия масъалаи берун фақат нарха бардоштан ки рафтан кам мушкил шавад авиабилет ака бахшиши мо ин тема ба ин тема паридем ҳама коро бемаъни шид ки ами ахирон гапот маъқул шид ака гуфти ки масъалаи қиматшавии билетон нигоҳ кунед ҳамин мардум шумо тамошо доред то ҳамиҷаи видеоро омадем ман медонам ки ҳаматон проблема доред ай кор сиртон кардагиян ё ки ай квартиро ё ки сум надорен бовар ки як хеле зан мезана гирья мекунад ҳамин хеле вазъияте мешавад ки марда гирья мекунад ки ҳам хеле вазъият даем ҳатто ҷои адасмон меоям мо кӯмак мекунем не ки ҳозир билета чӣ хеле медонед уже ами 16 17 18 20 то 30 як хел вақт то 40 рафтагия нархиш нафарае ки ай москва умуман дар территорияи московской област ҳастем вообще то 12000 рубл нархи билет ба тоҷикистон условиёша намегӯм ин секрета ҳамин номерои болои экрана кам мебуроям ҳамуда занг мезанед условиёша мефаҳмед нафарае ки дар питер ҳастем то 14000 рубл 12000 14000 и багаж хатиай 10 килога 20 килога багаж хатиай а без багажеш бои хе мешава ай питер то 12,5-13,000 мешава ай москва 9,5-11,000 вақти қимат буданашда на тоҷикистон рафтани бошед марҳамат ин ҳамин шанс буда ки ба нархи ай пекина арзон даже метавонед тоҷикистон ира компания авиа просто барои шумо дар барномаи акай муҳаммад пешниҳод кардагия занг мезанед ҳамаша мефаҳмонед фелан ин тарафаш секрета яъне ки кори нестай ки бародаро яъне ки ра ман медонам чӣ хеле корай ҳар кас наметавона ин кор карда вот барои чӣ хотире ки шумо медонед официални дар ҳолате ки нигоҳ на як саволи оддӣ метавонад ҷавоб диҳад хатон уже фаҳмед
مثلا درست در حالتی که официальный بلیت چند میتونی آدم بروا اگر مثلا یا مینیمال سیستم 20000 همین عموما ای پیتر مسکو و общем ای روسیه تاجیکستان رفتن نه 20000 حساب میکنه نه که همین را با общем میگیرم اگر 12000 یا 13000 اینا یعنی نگاه کن 7-8000 همین آدم راه میتونه کار کرده که همو بجای 20000 12 یا 13000 دا بروا اونجا 7-8000 در راه راست همین آدم در کیسش میویه همین آدم یکی میخواه بروا با سبب اینه آدم یعنی که تصور کنین شما مثلا حاضر بله برادر این آدم هم در ادمنستراسیون ما قرار داره و هم قطعی آدمو کار میکنیم هم کاری داریم هم آدمی همین پرواز آویارم همین چیش اسنواتلش حواظ بسیار آدم تا ایمن اگر دشمن رو تماشا کنم باید که این همین رولی که رفته سبب این یگان خیلی آنالیتیکا نبود یگان خیلی چی نبوده پروست در رکلام برای که نو آدم پرواز آویا و پرواز آویا و رکلام های تمام رولیکش بود نه برادر این آدم ها در پرواز آویا بله این آدم هم ها رکلام میکنیم بله این آدم در ادمنستراسیون ما نوگاپوی که ما میزده استیم با اونی که ما قطعی آدم همکاری داریم و یگان خیلی سویاز داشتن نمیتونه فقط سویاز دامیا چی کی همین آدم طرفای را گاب زده است که با آویا پرلیوتو داخل داره و این آدم در همجا کار میکنه ما اسپیشال نکی برای همین پرسیده استم یعنی که نگاه کنین برادر یعنی که نگاه کنین لایف خاکا و چیزهایی که در آویا پرلیوت داخل داره که ما در همجا تغییراتش باید بپرسیم تغییرات را و لایف خاکا را خوبی را که برای مهاجر میبیه ای کی من باید پرسم آدمی که در همون ساحه کار داره این همه آدمی که در همون ساحه کار داره так что در اینجا سویازی این آدمی که کاری که من قطعی آدم گذاشته هستم ها آنالیتیس که ای طرف دیگه شکی و شما خدمت میکنم نو چیزی را که این آدم جواب شد داره ایما در خوبتر من هر روز بلیت سودا نمیکنم این آدم میکنم برایم خودی رای میپرسم ولی البته بله من میدونی را دیگه برای چی گفتم دشمنای ما 100% میبرم میگن آنالیتیس که ویدیو برو وردن و همش رکلام بدیم تری میگن نول میکنن من میدونم که خیلی آدمی که عقل داره با عقل سالم گوش کرده است فهمیده است که گپ چی رفته است в общем یعنی که لایف هاک یوزی خود گفتی همین لایف هاک یوزی گفتی همین را که در راه روز 7-8000 این بهترین کاره این بهترین لایف هاک که من نمیدونم میره کی کرده میتونه نو ایده که تو این دما گفته ما вже میدونم چه کرده میتونه خیلی عمومی یگان قانون شکنی نیست یگان غیر قانون یگان راهی نیم خیلی روست این 100% پروست وقتی که یادم خیلی خواهم بره با میگتون که چیکار باید کرد بعد حیران میشه بعد فکر نمیکنی که تاجیکستان میره یگان جای دیگه نمیره میره راست میفرویا مقصد چی بگم هم مدت ده که همیشه سمالیات میپره بعد شنبه را میفرویا یا که با کلوب میفرویا همون مدت میره و общем همه با حساب کنیم همون مدت میره بلیت میخریم نو گپ در سر همین که تو پروست ارزان میخریش 7-8 هزار تو جایش میشود 10,000 انا بعد مثلا چی دیگه ما گفته بگذارم مثلا ایرپورت را تمامی آدم میپرسه اگر بلیت عموما یگان چی در کار نباشه سراونا رفتنی هفته 10 روز پس یا مو پس فقط زنگ میزنه برای ایرپورت میپرسم همونجا کوتاه گفته بگذارم که رئیسای کلوب همین روز 29 تا 29 در بسیار شد رئیسای کلوب یه روز بعد زدیرش کشید مردم بسیار همین چیز از سامنے نگاه که تمام ما محکم شد نه همین زدیرش کرد در لوگوی مومنت هست این پرابلم اویا کمپانیا زدیرش کم میشه یا که اینا باختر شده مثلا دنی مومنت این پرابلمی هست که خیلی اویا کمپانیا دارن مثلا اویا کمپانیا چی داره سامالیاتش تکنیکی که پرابلم کنه ولی اگه ما چی کردیم اصلا یک 5-6 پاساژیر همین راهی که گفتم ارزان کو همین راه قطعی بودگی در ایرپورت استریشت کردیم ویدیو آینده تا روید میکنم بعد همین برنامه روید میکنم ویدیو را در ویدیو آینده رکلام میکنیم را اصلا نشون میده که مردم ریال نبینه که همین خلاص هستن 4 نفر هم خیلی پرسپوز کردیم که چند سم گرفتی بلیط با میگه که چند سم کجا میره با میگه که کجا چخیل بده توصیه میتی یا نه با میگه که خو یا نه با رفته فرومادگیان تاجیکستان در رسیدگیان با اجازه زنگ زدگی ویدیو ویزو کردیم قطعشون که چخیل در ریال بوده یا نه که تا رفتن شونه باور نکردن که لطوری خیلی میشوده
حتما او را دید. خیلی شناسی کهنه بودم مثلا یک بار نیم بار خیلی بودم دیدگی بودم پیش نه که ریال باور نداشتن که من بلیت چون گرفتم فکر میکنم که همون ویسزم نه که شیدگی را روی میکنم لکه ویدیو آینده دم میمونی انا در همین قدر تلطوبی کلان در همین قدر همین چیزی پرابلمایی که رفته است و میدونیم که ها پروژه خلق در پنی کشیده است با پلوس با نرخ قیمت شده است لیکن در همین جهت میدونی که ویدیوهای در بدک توصیه ما در شرکت پروازهای که و ویدیو слишком کلانی بعد уже тамошобин гирифт именно расследование як чор рӯзша бе реклама беч кардем тоҷикиша ба реклама буд дар ҳамон мақсад вообще умуман дар ту чӣ хеле мақсад клиентура ту намезақиу не ки муштарӣ аз реклама чӣ хеле вообще дар ту барое ки агар одам ай коре ки мисол фоида набина ҳеҷ вақт намекунад чағам намета но масъалаи муроҷиат кардан ту ба ҳам ками бад наценка мемонем вообще наценкашон бародаро иха яка ҷои воимаш нест то бида чӣ наша оли бо меган реклама короче чӣ намегума ҳоли гап зад оли бо меган ки таъриф кардаист таъриф намекунам ҳамун моменте ки реклама шид ба дар ҳамун ҷо гап мезанам оз намегум бу гап зад баъд хулоси гап нашоти муроҷиат ака ман онҷа дута телефон отдельный барои ҳамин корай компютер отдельный whatsapp бо дар сторисҳои whatsapp ма кадом нафаре ки ҳастай як хел вақт мебинем ки слишком бача 100 смс 100 контакт зиёд смс омад баъд мешавад видео мекунам мегӯм бародаро илтимос лоқат кунед ҳамата ҷавоб десам ванам сад мебинам чун муроҷиат бисёр ай но гап дар сари чи ака ма хеле береду хеле ки авиасейл ҳастай мисол авиасейл мезананд прямо меброянд ба наздики отдельный сайт меброя ака масалан дар Google Яндекс тамоми ҷо просто парвоз авиа мезанӣ нарх навои билет любой ҷода арзон бо ҳамонро нигоҳ кунем ба формате ки ба шрифти забони тоҷикӣ менависанд мардум ози проблемашон ин ки англиси хати навишта наметавонанд бисёраш наметавонанд просто ба шрифти тоҷикӣ худаш медроя ай парвоз авиа билет мехара любой ҷо фураш мераванд любой ҷо фураш меравад бо мақсад аст ози қади як компанияш қади фақат гарантиро батаста ки любой время билет гирифти любой вақт возвратиш ҳаст бепарво не ки ози проблемаи техникӣ чи ай проблемаи техникӣ ҳамия ки хулоси гап ки камтарак мушкили техникӣ ҳаста ки дани момент сар дода нашидеста амро камтарак як кор мерафте ки официални сайт меброя барои чӣ ман гапа гуфтам барое ки ма дигар шабрӯз 29 соат намешинам занг ҷавоб наметам мардум худаш любой время медроя ҳамунҷа чизи даркоришам мебина барои граница отдельный бо чихел меган вай просто худаш ҳам хел медроя ранги чихел календарра мебини ки он рӯз шанбе як он рӯз якшанбе ҳам хел медроя нарха поле мебина мега ки фалон рӯз шаб бигир и як чӣ мешавада осонии кор барои ҳар тараф бошим бародаро идеаҳо бисёр дар нешида ки дар давоми видео ма гуфтам бисёр чизора ва телеграм канали моро фаромӯш накунед ссилкаш дар якум комментария закрепить дега бародаро бисёр хабару бисёр видеоҳое ки дар вообще видеои баъдӣ дар бораи чӣ меброя ҳамаи маълумотҳоро тамошобинои телеграм канал пеш аз тамошобинои ютубдагӣ мефаҳманд яъне ки дар ютуб мо видеоро меброрем премер мешава ва шумо дар премер мебинед ки чанд қафас меброя а тамошобинои телеграм будагӣ пеш аз оне ки премер дар ютуб баромадагӣ телеграм будагӣ уже медонанд дар бораи чӣ видео ва видеоҳое ки дар телеграм дар ютуб мумкин нест ӯ тамошо карда метавонанд автоматӣ мисол ягон видеоеро ки мо дар ютуб дар борааш гап мезанем ба хотир ягон жостки будан ягон чӣ будан дар ютуб намепартоем телеграмда автоматӣ ӯ мебинанд одамои дар телеграм будагӣ барои ҳам хотир маълумоти пешакӣ хабар маълумотое ки дар ютуб нест ҳамаи имконият дар телеграм канал ва имконияти на танҳо комментария хати фикрта расондан балки бо галасавой мондан фикри дигарро фаҳмидан ва дар ҳамун ҷо ҳам голосчато мешавад на танҳо худи ман хати бо худи администраторои гурӯҳ хати бешаи палангон ё ин ки ба дигар участникам мақсад касе ки хост голосчат мега админо ҳастанд мегиранд ташкил мекунанд чақчақ мекунанд в общем як бигем хай бешаи палангон хусуш номаш худаш маълуме барои чи бешаи палангон будурен дар чақчақ мекунем ссилкаш дар якум комментария
в общем видео бисёре бардор фикро бисёре дар чӣ мавзӯъ бештар мехостем бинависен. Бисёр мавзӯъ шумо дар давоми видео гуфтам ки дар чӣ боро видео карданем. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда. Видеоам хеле ак шид. Ман даже боварӣ надоштам ин қадар дароз мешавад. Хай бобои барфӣ хай. Лайк монданро фаромӯш накунем бардор.